дуруд тамошобинон, ман Мирзо Карим ҳастам. оё ба шумо ибораҳои флейминг, груминг ва секстинг ошно аст? агар не, худи ҳозир ман дар бораи ин ибораҳо бароятон қисса мекунам. флейминг аз забони англисӣ flame оташ ва шӯъла, баҳс ба хотири баҳс, раванди паёмнависӣ дар ҷойҳои алоқаи шабакавии бисёрсоҳавӣ, чатҳо, форумҳои интернетӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ мебошад. ин падида ҷанги калимаҳост ки аксар вақт аз сабаби аслии мубоҳиса, баҳс ҳеҷ иртибот надорад. баъзан он дар заминаи троллинг истифода мешавад, аммо аксар вақт шӯъла ва аз сабаби нофаҳмӣ, кина бо ҳамсӯҳбати виртуалӣ алаҳанга мегардад. шахсе ки ба флейминг машғул аст, беҷазоӣ ва ҳама чиз имконпазир буданро ҳангоми муошират дар интернет қадр мекунад ва дар ҳадди аввал мегузорад. ҳангоми флейминг интихоби байни далелҳои мантиқӣ ва таҳқир фоида ба таъхир дода мешавад. дигар, груминг чист? груминг ин бо истифодаи ҷустуҷӯи корбарон ҷавдидаи мувофиқро дарёфт намуда, дар бораи ҷавдида тавассути хондани саҳифаи шахсии ӯ блог маълумоти бештар мегирад. бо навистани паёми шахсӣ бо мундариҷае ки ҷавдида ба он албатта таваҷҷӯҳ медиҳад, шинос мешавад. пешниҳод кардани дӯстӣ ва давом додани муошират дар мавзӯъҳои ҷолиб бо ҷабрдида. секстинг чист? ин як намуди махсуси муоширати онлайн аст ки онро одатан бӯсаи асри 21 меноманд. ин мукотибаи шаҳвониест ки ҳамсӯҳбатон ба якдигар аксҳо ва паёмакҳои шаҳвонӣ равон мекунанд. сипос барои таваҷҷӯҳатон. доимо дар шабакаҳо эҳтиёткор бошед. хайр.